ҳамада салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Рубрикаи хайрия. агар ки шумо ҳаҷи умра сафар карданӣ бошед, ман ба шумо тавсия метавам ширкати ҳаҷ центра. Коршон бо сифат ва нархошон хеле ҳам дастрасай. шумо сафар карда метавонед аз Москав, Казан ва аз Тоҷикистон ба самти Ташкент. Боробалодони бо таҷрибае ки бо забони узбекӣ, русӣ ва арабӣ ҳарф мезананд, шумо метавонед ки зиёрати хонаи Худо кунед ва дигар ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинара зиёрат кунед. Як сумкаву ҷойнамози бежик, 5 литр оби замзам ва як Қуръони Карим ва боз як эҳром ки нархи худи ин эҳром 2500 рубл меиста туҳфа карда мешавад. Каналашон дар якум комментария закрепид мекунам. Агар ки подписчикош 30000 шид, як подписчики мора ҳаҷи умра роӣ мекунанд аз ҳисоби худшон. В общем рақамҳо дар болои экрани шумо муроҷиат кунед. Ман мешунавам, лекин наметавонед. Ай камера ихтона гирён кунед. Шумо мара намешнавӣ? Да аз хар мешунавам. Ман мешунавам. шумо дар куҷо қарор доред? Ман гирён кардам. Ман ягон ҷои торикӣ дар бошам агани. Не, вообще умуман киштаги ҳамун функсияи камератон. Дидим? Не, ози ай сар Дидим ё не? ай сар занг мезанам. Так бия. ширкати шифоҳиҷома ба шумо имконият медиҳад ки рафта фитабочка, массаж ва ҳиҷома бепул кунед ва ҳамчунин доранд дороҳои гиёҳӣ барои бисёр дардҳо, фарбе шудан, лоғар шудан, бемориҳои мардонаву занона ва дигар. Шифофармо муроҷиат кунед. Так, обромад. шумо дар кадом тарафен? Хеле безеба интернет. Ман шуморо мебинам. Овоз пасо пеш мерава. Так, чон шумо хеле интернет безеба? Занед дар ҳамҷоя башня интернет эҳсос кунед, гап зана мешавад. Лабай. Қатъи камера гап задам. Мегум ҳамин интернетон асос кунед, охи гап зана мешавад. Як гапи простое. Хуб, ягон ҷои дигара бистам. Не, оғоз мекунем. Хуб, салом алейкум як бор дигар. Сабаби муроҷиатон дар мо? Алейкум барсам. Сабаби муроҷиати ман меяд ки 11 химия гирифтам. Бояд химия бигирам, оператсия кунам. Дига ами дарди сухташда монда шидам дударҷон. Ман тамоман нафас кашида наметавонистам. Худо аввал худаши ба ёрдами ҳамин мардум ҳамин қадар хестам бигем. Ҳамин мардум ҳамин қадар ёрдам кардан ки ҳамин 11 химия ма гирифтам. Ҳамин оператсиям да як кор кунан ёрдам мекунан ки ҳама ҷоам хешкоф шуда рафтай. Агар дар бобоҷон медия я бор дидагӣ бошанд, ҳамун бибинан я бор дига ҳамуда ҳама ҷои ман парам полни фулхай. Дам хел ҳамаш хунай бигем дам мипарай қафаси сина. Мира мехоҳам ки я бор оператсия кунам ки ба хотири бачаам, ба хотири бачаам Муҳаммадҷон ки зиндагӣ кунам. Ке чӣ беморӣ доред шумо ки оператсия бояд кунам? Саратони сина. Понятно. Так, чӣ қадар кадми чиз нарасид, дастам нарасид. Квартира мешиштам, то ҳозира квартира мешинам. Хеле дастёр надорам. Я бача дорам. Муҳаммадҷон 3 сола. шавҳар доред? Шавҳар доштам, вақти касал ма фаҳми партоф рафт. Дига надидам. чанд хашиди кора? Ами одами касал рост дига ба худи одам дар кор неста. Оли ҳайфини дигаро. Не, причём дар иҷа ҳаст одаме ки касалира Бемор шидам, ҳамаро фаҳмидам. Не, ай одам вобастагӣ мекунад. Ҳаст одаме ки мисол аъзои оила касал меша, як умр қатишан. хеш таворам партофт, оли ҳайфини. Хеш тавор ва хеш тавор. ба ғайри ами очам дар барм ҳеч ка наистод. амиқа ки худо ами мардум мара ёрдам кард. Ай мардум ми надорам.
ای مردمی که مرا دستگیری کرد خداوند نگهدارشان باشه. چقدر مدت الله شدی خورشان پرابلم را؟ نکند که جای باشه. چقدر مدت شدی مشکلی را؟ من امی کسال ده 2020 امی کسال ده یور شدم نتونستم که امی را سری وقت ایترنم بگیرمش بگم این پیش برم. امی خیلی کار میکردم فقط کوارتیر پولی امی خیلی خونه ده راز خود خونه هم خیلی اهمیت ندادم. بعد уже سوخته در تو یارا نشید درست دیگه مهاجری میکردم در روسیه بودم کار میکردم اونجا ده میخواستم خونه بگیرم نشید اومدم تو یارا شید دیگه نتونستم کار کردم رفتم آنالیز میسپرم در اونجا راگ میبره در اونجا امو روسیه ده پولنستی آنالیزم نه در کاغذم هسته امو جا راگم رو وردن گفتن خیمیا باید بریزی نداشتم دیگه همی چیزی کردم همی فقط آنالیز در رفت نمی خونه روی کردم هم خیلی نه کوارتیر توزی را مونم چه کوارتیر میشه همه خیلی شد که در ششم داد در جگرم داد در همه جام گذاشته امیرا میگم که امیرا سعی راش تیزتر بگیرم باید حوض خون بریزم نمیتونم دستم نمیرسه دیگه زور میویا میرم میگم کار کنم نمیتونم زور نمیرسه کار کنم ایقا کار میکنم نمیتونم در افتوی حرکت ندارم یک چند خطر پیش مراجعت کردگی بودن در همه خیلی بیماری یک زنک دیگر بود با فکرم اول چه نموندن بعدم گفتن که خواهرشون میبره همونه شما نه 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 دیگه من خیلی نبود یعنی که یگون اپای بیمار هم ندارین؟ نه نه هم بسیار هم خیلی چیزو مقصد نبوده دیگه پریپوتات میشه کی بود کی کدامش بود اما همشه ایالا بروردن میگیرمده در قربولو رفتم قربولو در برای یک نمی پیش برای گوش چه باید بفهمن 2,500 سامان بود امیرا مردم خلق یوردم که خدا برکت چم ده نیکی اخما دیگه خیلی سم ندارم من باید هر وقت من بسنجم هر وقت بدونم چی شدیسم هیچ نمیفهم یعنی که باید همی رو مولجه شده نیه خیلی مقصد دیگه پوک میشه و را حل کرده پولنستی فقط اول گفتن که نمیشه و امین رفتم گفت که خونو تا دزا دیگه امین بخیمیه دیگه قلم بگی کم تر دیگه مایده شوه فقط که همین خونش بسیار میروه گفت بیا بگیره من گفتم بگیرینش دیگه نمیتونم گفتم طاقت ندارم گفت که مایده بخیمیه دیگه بگه قلم گفت اپرات کنیم دیگه نگاه نکنیم گفت که نمیشه و گفت دویده رفته вже жлткам درفته уже پیش یعنی که کاری بعدی شما چه خیمیا گرفتن بعداً جراحی کردن باید بکنم اگر نکنم نمیشه واقعی چقدر مبلغ در این روزی میشه یک نمی خیمیا گرفتگیم 2200 سامورای مرا گفتم بلنج که بریز در دوشنبه قربولو ده 6000 بوده اما یا نمود خیمیا بوده که دوکسیتینه هم خیلی ما او دزورم نمیرسه او تیزتر با مایده میکده همون چیره در عموم چند قدر شما در از خود میشوه؟ در عموم چند قدر از خود میشوه؟ در اپیراتسا؟ عموما در همه مای کورتونده مقصد ما او را از جراحیش نمیدونم ممکن هیچی نرا 20 مده بروه اگر ما هندوستان میرفتم ممکن یا 120 میرفت نه که ما همیجا در اقلا همیجا مرا یوردم کنن که همیجا هم بکنم نو بود اینجا ممکن همی 20 تا 16 تا بروه برای که уже دیری بعد کدگیم همه جا уже چی کدگیم ما همی پری روز رفتم برای آنالیز گفتم که خیلی گفتم که همه جلد کدم رفته گفتم ده پیش همی سینم قفص سینم دم اوسرش رفته سه گفت میگیریم یورا دیگه نگاه نمیکنیم گفت بیا گفت خیمیکاتو تام ده دیگه شقلم بگی نکی نمیدونه که من در چی وضعیتم دیگه من نتونستم رفته یعنی که مبلغ در کار تو که رفته جنباز کنین خب ما شما را فهمیدم سوالو این که حجت و چیزای دکتر و همه این چیزا هسته شما تو که با من روی کنیم بعدی ویدیو را موندم هسته بود دور ما
дорум ин чизора ай Россияшам ман хеле гирифтагӣ дорум анака ай душанбе будагӣ картам додагиам коғаз ҳамаи чи дар дасти ман неста ҳамун душанбе дар қараболо да истодагӣ ай ба қиф гуфтани ҳамун да истодагӣ дар вақти видео лозим мешавад ва видеоро ма ҳамин рӯз монтаж мекунам ҳамин Россия да мара ҳамҷада чизои обследования кардагӣ дар Тоҷикистон будагитон яъне ки шумо баъдан муолиҷа дар Тоҷикистон мекунед ҳоло правильно ма Россия дам ҳама ма гузашташа намегум не апа гӯш кунед гузашташа ма кор надорам масад после видеои мо мисол дар ҳамин асоси видеои мо шумо баъдан лечение карданед дар Тоҷикистон правильно ана ҳаму дар асоси кадом чизи лечение карданен ҳамун коғазҳои ҳамун лозимай яъне ки шумо рафта аввал санҷидагиан баъдан шуморо гуфтагиан ки лечение кардан дар кора ки шумо дар асоси ҳамун кор муроҷиат кардесен яъне ки ҳуҷҷатҳои ҳамун чиз лозим мешавад ҳамаи коғазам дар қараболо айне ки надодан дар дасти ман чӣ ба амво ҳастан неки вақте ки заключение мекунад вақте ки доктор заключение мекунад телефон мекард мегуфт ки ами намуд химикат абрез аввал мара дига химикат баъде ки мара бо қараболо да рафтам дидам бо дига химикатам рехта моз як бор ами камер дагум духтурои муҳтарам ай қараболо ай чимтепа ягон ҷои дига вақте ки як одама шумо мебинед муолиҷа кардан дар корай коғазҳое ки мебинед шумо дар асоси ташхиси хитон ва естественно ки бояд хиди бемор дам дода шава ку яъне ки рохат метен яъне ки направление метен шумо хиди бемор да то ки рафта баъдан муолиҷа кунед ё ки лечение кунед ё ки фалон дорура бигира ягон чиз дигара бигира бояд хиди бемор дошта боша ку ҳуҷҷатша рецепти духтурша рецепти доруша хатъяби итариша ман нафаҳмидистам просто телефон кунӣ хайр ту фалон фалон вақте ки одам бемор рафт беморхона вая ташхис кардан натиҷаи ташхис бояд дар хиди бемор дода шава ку вай бемор чӣ проблема дорад чӣ бояд кард ҳамҷа мара худо шоҳида аямҷа ва ҳадис қатъия бача магазинай чек метиян апа мағозаи вақте ки як тухм мехарӣ чекит метиян ман видеоро ҳамин рӯз монтаж мекунам лекин дастрас кунен ҳаму коғазҳо духтуртона баъдан ма всё дар телеграм канал мепартом ва дар умум бояд ки ин дар хиди ма боша шумо хеле боз мада алоқа кардесен ҳамин чизоро чӣ ба тайёр накарден неки надодан гуфтам бира ҳамҷада мо ҳам ҳар рӯз менависмтон додарҷон неки ҷавоб дер меомад ай шумо хай худора шукронаш ами қадарам худора шукронаш хай худованд касе мара ёрдам мекунад чӣ карта дорем дориш боша ҳамеша чӣ намуд карта дорем ай дасти май зан ҳечи намеоху дигар то ҳозир одам навия ку намебироя амин рӯи экран неки майли чизе мега душанбести хоб рақамҳои картат намефиристен ма 918 81 18 20 дар душанбести рақамҳоша бародаро кӯмак мекардагӣ метонистагӣ имконият медоштагӣ самихтона бигузорен ва чира пурсиданем бимапа в общем аёдам амбуро ма дар кори духтуро ма сарам камтар беҷо шид
акне хай خیلی бибини پرتم شما در بعد نوار میشوه ма все равно баъди навор мегирам ма дар телеграм канал баъд мепартом ва дар умум одамое ки муроҷиат мекунед дар ҳамин хел корҳо ма все равно тасдиқи кор мепурсум дар камера гардистам бародаро вақте ки муроҷиат мекунед дар чунин корҳо ма ҳамеша подтверждени тасдиқ мепурсум бароям хотир пешакӣ аввал омода шин ки ма все равно тасдиқ мепурсум дар оҷа бояд боша ки духтуре ки назначат мекунад духтуре ки заключение меброра шумо чӣ беморӣ дорин чӣ кор кардан накорай барои чӣ кор кардан накорай чия ҳамаи чӣ бояд тоно мунасаби хеле духтур дар оҷа гуфта шавад ки баъде ки мабодо пага ягон кору ягон гап шид کنده آمده سر ман хати камера гардистам хоб майли хай ман мемонам ман имрӯз монтаж мекунам видеотон меброям خدا نگهدارتان شد دادر جان ما چیزی هست در چطور میپرتم ویدیوتون دا نمره کارتم مایلی ози кадом овози ма дар шумо рафа барое ки овози ма 10 минут пас дар шумо мерава ози чӣ гапаш نشنیدین مرا ман ҳамаша шунавидестам фақат шумо 10 минут паси гуфтагии ман ҷавоб метиҳед дар гапҳои ман دیگه تموم مده سوال نداره дидин чӣ хеле оз ким куҷо ма чӣ гапа аллакай гуфтаистам вай дар кадом гапи ӯ 5 минут пешина гуфтагӣ ҷавоб додиста хоб апа мо шуморо бисёр хаста намекунем نفهمیدم хоб мегум шуморо бисёр хаста намекунем бема лучи ба галасавой бугумша ки ҳам аид девона мешава ҳам ман асри 21 айда 2024 шида билад хоб ма связтон часпидага ма ким чӣ дигара мегум шумо баъдан 10 минут пас ҷавоб метиҳед ман видеоро ҷамъбаст кардам насиб боша ҳамин рӯз монтаж мекунам меброя саломат бошед парнатон махтум любой кор одама хаста мекунад неудобство вообще мисол таҷҳизоте ки мечаспа ё ин ки як ҷое ки неудобна ё ин ки хати алоқае ки мечаспа ҳамаи як тамоми корро вайрон мекунад ҳамаи ҷиҳати асабит мекунад ҳамаи ҷиҳати вақта мекашад ё ки ман чӣ гуфтаистам вай чӣ гуфтаиста ё ки бароям хотир бародаро ҳамеша дар любой корро кардантон ҳаракат кунед ки аввал атрофтона удоб накунед удобство ихтон я примери оддӣ мегирем чӣ дар корае ки мисол мегирем як блогерда мисол видеоро ба тавассути телефона монтаж карда мешавад лекин як макбуке ки ким чанд ҳазор ман намехоҳам даже ҳатто нарх бугум даиҷа чӣ ба барои он хотире ки удобна бояд кор кунед начаспа тармазид накуна яке тармазид кардан часпан ҳамашагон яъне ки мақсад удоб набоша ҳамин кора техост даиҷа монӣ бояд даиҷа монда шавад мондан дар хеле вақте ки қиин шид душвор шид ё ки часпидарад уже агар аллакай ҳам асабӣ мешавӣ ҳам вақтат мерава ҳам ҳама тарафа вобщем пипецае яъне ки ман чӣ гуфтаистам барои интернет ки куҷо рафт гап фошни саром вайрон шуда интернет асос кунед ай бай бардоров ки рахат дар комментария бинависед видеоҳои пешинаро тамошо карданашо фаромӯш накунед болои видео дар YouTube канал Telegram канал ҳама дар хайр то видеоҳои оянда